салом дӯстон, футболро одамони сарчиншуда месозанд. Сармураббиён ба монанди режиссёрони кино дарк ва бинишу фалсафаи худро дошта онро мехоҳанд тавассути дастпарварони худ дар амал татбиқ намоянд. Дар зарфи 100 соли охир футболбозоне пайдо шуданд ки онро ба шакли намуди имрӯза расонидаанд. Ба футболбозони муосир маҳз таъсири ҳамин нафарон расидааст ки ба кӯлоҳои баландтарин расиданд. Маҷаллаи Фофо ту исми 50 футболбозоне ки ба футбол таъсири бузург доранд ва онро то ба шакли имрӯза расонидан нашр кард. Мо имрӯз дар бораи ҳамин гап мезанем. Дӯстон, аз шумо лайк ва дар канал обуна шудан, аз мо бошад ҳар рӯз видеои нав баровардан. Акнун дар ягон ҷо баҳс дошнед, мо бошад сар мекунем. Дӯстон, якчанд муддат футболи дастави ба танаффуси зимистона рафт, аммо ба наздикии моро тоб рақобатҳо дар пеш интизор аст. Бавария дар майдони худ Лейпцигро пешвоз мегирад. Дар серия А моро дербии нотакрор байни лидерони чемпионат Интер ва Милан интизор аст. қаҳрамони чемпионати Фаронса Лил дар майдони худ лидери чемпионат ПСЖро пешвоз мегирад. Оё Лео Месси метавонад дар соли нав голзаниро сар кунад? Тамошои ин бозиҳоро бо 1x метавонед ҷолибтар кунед. Регистратсияи осон, пур кардани маблағ аз тамоми гӯшаву канори дунё, вале аз ҳама муҳим бонус то $100 дар аввалин пардохт бо промокоди AMG 0777. ссилкаи бозӣ дар комментария. Ба ҳама муваффақият. дар рӯйхати 50 нафари таъсирдошта ба футбол ки маҷаллаи машҳури Фофо ту тартиб додааст, Франко Барези, Франц Бекенбауэр, Давид Бекхем, Ҷорҷ Бес, Жан-Марк Босман, Эрик Кантана, Йохан Кройф, Алфредо Ди Стефано, Эйсебио, Рио Фердинанд, Гаринча, Терри Анри, Андрес Иньеста, Филиппи Лам, Клод Макелеле, Диего Марадона, Марта Стенли, Мэтьюс, Лионел Месси, Томас Мюллер, Хидетоси Наката, Мануэл Нойер, Неймар, Антонин Паненка, Пеле, Андрей Пирло, Роналдино, Криштиано Роналдо, Роналдо, Франческо Тоти, Джейми Варди, Ҷорҷ Веа, Иан Райт, Лев Яшин, Зейнидин Зидан ва ғайраҳо мавқеъ гирифтанд. Мо инҷо танҳо исми футболбозонеро овардем ки ба доираи зиёди мухлисон шиносанд. Маҷаллаи Фофо ту дар поёни ин мақола овардааст ки ин 50 футболбозе нестанд ки маҳорати олии футболӣ доштанд. Ин феҳристи бозингароне мебошад ки ба футбол берун аз майдон ҳам таъсири бемисл расонданд. дар мисоли Неймар ба шумо мақсади маҷаллаи британиро мефаҳмонем. Неймар на барои прическаи қимат ва на финтҳои зебоаш дар ин рӯйхат аст. ӯ дар ин феҳрист маҳз барои ҳамон 222 миллионе ки ПСЖ ба Барселона пардохт кард, дар қатори таъсиргузорони асосӣ мебошад. баъд аз трансфери ӯ нархи бозор дар футбол хеле баланд шуд ва ин таъсири бузург ба футбол расонд. ё ин ки шумо метавонед ба суоле дода шавед ки чаро дар ин рӯйхат мисол Хави нест, аммо Варди аст. ин чӣ хел мешавад? таъсири Варди ба футбол он аст ки ӯ аз дивизиони 69 Англия бо оби ҷав дар даст то премер-лигаи Англия омад. яъне ӯро номзад аз номи халқ гуфтан дуруст мешавад. Хай бошад ҳамон Иньеста аст ки таъсири ҳарду қариб як хел аст. интихоб ба сари Иньеста афтод, на Хави. ҳамчунин дар рӯйхат Баҷо Дел Пьеро ва чанд бозингари дигар ҳам нест ки баҳсҳои зиёдеро дар миён гузошт. Марсело Брозович дар системаи кунунии дастаи Интер яке аз бозингарони муҳими маркази майдон ба ҳисоб меравад. аз ин рӯ дастаи шаҳри Милан барои тамдиди шартномаи ӯ кӯшишҳои зиёд карда истодааст. дар авзанаи хариду фурӯши зимистона футболбози мунтахаби Хорватия ба ягон даста нарафт, вале ҳамаи чиз метавонад дар фасли трансферии тобистона тағйир ёбад. гап сари он меравад ки роҳбарияти дастаи Барселона тобистони соли ҷорӣ кӯшишҳои худро барои ҷалби ним ҳимоятгари 29 сола анҷом хоҳад дод. дастаи дигаре ҳам ҳаст ки кӯшиши харидории ин футболбозро ҳанӯз моҳи январ карда буд. ин клуби Ньюкасл мебошад. дастаи кишвари Англия ба ним ҳимоятгари 29 сола 8 миллион маошро дар як сол ваъда кард, аммо Брозович аз ин пешниҳод даст кашид. ӯ байни Интер ва Ньюкасл дастаи якумро интихоб кард. гуфта мешавад ки барои арзон нафурӯхтани Марсело ба дастаи каталонӣ миланиҳо қарордоди нимҳимоятгари 29 соларо тамдид мекунанд. худи Брозович аз Интер 8 миллион дар як сол талаб мекунад, вале клуб ба ӯ дар як сол 6 миллион ваъда кардааст. 1 миллиони дигар бонусҳо мебошанд. яъне баъд аз ҳисоб кардани андоз футболбози 29 сола дар як сол 7 миллиони тоза кор мекунад. ин ҳолати эҳтимолӣ кори Барсаро душвор мегардонад. акнун барои харидории Брозович каталониҳо тобистон бояд на камтар аз 40 миллион пардохт кунанд. дар Барселона умед доранд ки футболбози хорватӣ шартномаашро бо Интер тамдид намекунад. дар ин ҳолат каталониҳо Брозовичро бо нархи арзонтар мехаранд. нархи арзон барои Барса айни ҳол мисли Месси аст, муҳим чун обу ҳаво.
рухсатии меҳнатии Серхио Рамос дар ПСЖ идома дорад. Ин футболбози испанӣ дар остонаи бозӣ бо Ницца ки дар доираи ҷоми Фаронса баргузор шуд, осеб бардошт. Бо ин сабаб Рамос дар чанд рақобат иштирок нахоҳад кард. Ва шумо метавонед аҷиб бошад ки барои чӣ ин хабар муҳим аст ва бояд мо ба он таваҷҷӯҳ кунем. Гап сари он меравад ки бозиҳои марҳилаи яккашинёи Лигаи Чемпионҳо наздик шуда истодааст. Дар яке аз ин рақобатҳо дастаи Реал Мадрид бар зидди ПСЖ бозӣ хоҳад кард. тавре маълум аст рақобатҳои ин марҳила аз бозии рафту баргашт вобаста хоҳад буд. аз ин рӯ мухлисон бесаброна бозии Рамос ва Мбаппе ки яке бар зидди собиқи клубаш ва дигари муқобили дастаи ояндаи худ ба майдони навбард ворид мешуданд, интизорӣ мекашиданд. аммо гуфта мешавад ки Рамос бо эҳтимоли зиёд дар ҳар дуи бозӣ иштирок намекунад. рақобатҳои Реал ва ПСЖ рӯзҳои 15 феврал ва 9 март баргузор мешаванд. ба ҳамин тамом дӯстон, умедворам ки эҷодкории ман ба шумо писанд меояд. лайк, комментария ва дар канал ножданро аз ёд набароред. бо шумо мисли ҳар вақта Муҳаммад Гайров. хай бародарон, дар паноҳи Аллоҳ.